every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire. Салом алейкум халқи Душанбе, Тоҷикистон, m1sron, DeMAN. Бачаҳако озимо дайнами студияи ҷавлонем UGP Records омадем инҷа як чизи нав кардем, треки нав. Насиб рӯзи Душанбе меброяд треки нав. Чанд қана бидем хай набу ништак баргаштем, чтоб нишон тем ки чира мо када метонем. Ина барои шумо як чизи нав мешава, хеле стилои дига, битои Матеуш, братан, респект да, чиста, хеле качови трек мешава, гӯш мекунем, кайф мекунем аз души. Всем мир касе мора мешиноса, ҳурмат Душанбе. Иншолло трекои нави мо хела бисёр мешава. Оянда да боли хела бо трекои нав, проекто бисёран. Маша да шумо пешниҳод мекунем. Рӯзи Душанбе интизор шавед. DeMAN m1sron, трек номаш КАЛИД. ҳурмат.